аз диҳаашон бо хоҳиши аъзоёни ҳизби исломии Ӯзбекистон тарки ватан мекунад ва барои иштирок намудан дар ҳамин задухӯрдҳои мусаллаҳона дар ҳудуди дигар давлатҳо розӣ мешавад ва аз ҳамроҳи ду нафар рафиқаш соли моҳи июли соли 2011 аз хонаашон баромада маблағ мегиранд, сафар мекунанд ба шаҳри Москва ва аз он ҷо ба шаҳри ва мамлакати Озарбойҷон ва он ҷо тариқи Озарбойҷон ба Эрон мегзаранд ва аз Эрон ба Покистон мегзаранд. онҳо мақсад доштанд ки бар зидди кофирон ҷиҳод кунанд. вақте ки онҳо ба ҷумҳурии исломии Покистон мераванд, одамои махсус онҳоро гирифта ба ҳамон баъзаҳои ҳарбии ҳизби исломии Ӯзбекистон мебаранд. дар лагери ҳарбии ин мақомоти мамнӯъ воқеъ буд дар минтақаи Шактуи вилояти Вазиристони ҷумҳурии исломии Покистон. онҳо дар ҳамҷо муддати қариб 1 сол, зиёда аз 1 сол таълимоти ҳарбӣ меомӯзанд ва дар задухӯрдҳои мусаллаҳона дар ҳудуди давлати Афғонистон ва Покистон иштирок мекунанд. хуб, Алим Фотабек соли 2013 дастгир карда мешавад ва аз ҷониби суди олии пешавар ба муҳлати зиёда аз 3 сол маҳкум карда мешавад. ҳамон ҷиноятҳое ки содир кардаги буд барои ҳамин суди олии ҳамин кишвар ва маҳкум мекунад. баъди ин вақте ки ба озодӣ мебарояд ва сафед карда мешавад ба моддаҳое ки ба ӯ айб эълон карда шуда буд, кӯшиш мекунад ба ҷумҳурии Тоҷикистон бигардад ва ҳаёти осоиштаро ба сар барад. сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар Покистон воқеъ буда медарояд унҷо ба онҳоро одамои махсус метиҳанд ва тавсия метиҳанд ки ба кадом роҳҳо тариқи кадом воситаҳо гузашта мумкин аст. бо одамои махсус онҳоро ба сафоратхонаи Афғонистон мебиёранд. онҷа баъд ба ҷумҳурии худамон, ба давлати худамон бармегардад. дар сарҳад аз ҷониби мақомоти амният дастгир карда мешавад. якум парвандаи ҷиноятӣ нисбати ин кас аз соли 2011 оғоз шудагӣ буд. медонистанд ки ҳамин хеле шахс Алим Фотабек аз рӯи нишондоди дигар шахсон ки аъзои ҳамин ҳизби исломии Ӯзбекистон буданд муайян карда буданд ки ӯ дар ҷумҳурии исломии Покистон ба ҳамон равияҳои маъмул шомил аст, дар ҳамҷо қарор дорад. хуб, ҳалномаи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон аст аз соли 2006 ки ҳамин дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти ҳамин ҳизби исломии Ӯзбекистон манъ карда шудааст. барои ҳамин вай худ надошт ки дар фаъолияти ин ҳизб иштирок кунад. хуб, вақте ки мо паррандаро баррасӣ кардем, муайян кардем ки вай сидқан пушаймон аст. хуб, мехоҳад ки аз дигар ба чунин ҷиноятҳо даст назанад ва инчунин дар давлати исломии Покистон маҳкум карда шудааст ва дигар ҳолатҳои сабуккунандаро ба назар гирифта мо нисбати ӯ ҷазои маҳрумӣ сухтанозӣ ба муддати 5 сол таъин кардем. ҳозир ҳукми худи судшаванда шикоят ё ки аз ҷониби прокурор эътироз оварда нашавад, он вақт ҳукми эътибори қонунӣ пайдо мекунад ва ба иҷро расонида мешавад.